ва расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва оле вилоятро эълон кард ва гуфт: ҷабраил ба ман муроҷиат кард ва гуфт: Аллоҳ мегӯяд: имрӯз ман барои шумо динатонро мукаммал гардонидам. яъне ба воситаи кӣ динро мукаммал гардонид? Ба воситаи Алӣ. дар ҳадисе аз имомҳо гуфта шудааст, ки ҷабраил ба расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва олеҳ муроҷиат кард ва ба ӯ гуфт: Аллоҳ ба ту дуруд гуфта ва мегӯяд: имрӯз ман барои шумо динатонро мукаммал гардонидам ва ба воситаи Алӣ ибни Абу Толиб ҳамчун дин раҳматамро ба шумо фиристодам. ва ман ба шумо 4 чизи ҳатмиро таъин кардам: намоз, закот, ҳаҷ ва рӯза. ва ба панҷум вилояти Алӣ амири муъминонро таъин кардам. мувофиқи ҳадисҳои суннӣ, ислом аз 5 сутун иборат аст. мувофиқи ҳадисҳои суннӣ, ислом аз 5 сутун иборат аст. шаҳодате ки нест худое ба ҷуз Аллоҳ ва Муҳаммад расули ӯст, хондани намоз, супоридани закот, рӯзаи моҳи шарифи Рамазон ва ба ҷо овардани ҳаҷ. ин ба ақидаи сунниҳост. аммо мувофиқи гуфтаҳои расули Аллоҳ ва аҳли байт, ислом аз 5 сутун иборат аст: намоз, закот, ҳаҷ, рӯза ва вилоят ба амири муъминон Алӣ разияллоҳу анҳу. аммо 4-тои аввал бе сутуни панҷум қабул намешавад. 4-тои аввал қабул намешавад. намоз, закот, ҳаҷ ва рӯза бе амири муъминон қабул нахоҳад шуд. ин амалҳо бе имон бар ӯ ҳамчун имон қабул нахоҳад шуд.